Черный бумер. Ина акай бобоҷон. Мардум я Волгара нишон митен гуфтем. Ина Волга, река Волга. Гуфтем мардум ки сайрам сайр. Саргардониам сайр. Ина Волга. Марҳамат. Кадом обози кардан мехоҳӣ, пожалуйста. Не, просто шамол айда, шамол. Инам дачода мазза мекине додам. Ҳамҷода хона дошта боши, ҳа? Лодко мурча борина. Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои мо граница рафтем омадем. Инам инҷа масҷидда дур омадем, беҳтарин масҷид буда. Худованд баракатшон бутия, мошалло масҷиди беҳтарин буда. Хай яҷара вадитулло медонан чӣ халай. Хай мо рафтем граница омадем, бародаро. Ина имрӯз чандум числа? 8-11. Оз ин ки ина миграсиони карта. Чим чӣ тара кишиди имрӯз? Тағат чӣ хел рафтем омадем ардак бори гап зан? Аввалан салому алайкум ҳамаба. Мо рафтем омадем сух саломон, ман масҷид бодар омадем, намоз хондем. Раҳмат як миннатдорӣ худамро ба акай бобоҷон мерасонам ки мақсад мо занг задем ва кас не нагуфтанд. Мо рафтем ана омадем бо кадом ман ба шахсоне ки мақсад барои граница рафтан намедонам ки кадом ширкатро интихоб кунанд. Мақсад мо ширкати акай бобоҷонро тавсия мекунем ки мақсад ронандаҳои хуб доранд ва ронандаҳоишон ҳам дастгирӣ мекунанд, ҳам муомилаи хуб доранд. Мақсад раҳмат акай бобоҷон ва мақсад кадом бародаре ки мақсад документотон соз нест, муроҷиат кунед акай бобоҷон ва номерошон мемонанд. Мақсад ҳатман шумо мақсад граница бурда мебиёранд. Раҳмат ака. Ин ака хахча нишон надод. Ина хамқа гап задам ки ҳавдо раҳмати калон. Ина бо пеши бачаҳо мерем. Масҷиди беҳтарин. Ин ҳоҷатхонааш хайра. Шофёрое ки иҷа омадагии о медонанд. Иҷа ки ҷай. Уно оҷа пост ДПС. Тойчоқчаи мо. Черный бумер. Ина мошинчаи мо. Бояд ай бачаҳо пурсем, бачаҳо, неожиданно омадим. Салому алейкум. Чӣ хел рафтем омадин граница? 100%. Бародарои марҳамат кунед. Коме ки границаро мехоҳа нема кадам муроҷиат кунед. 100% мо рафтем, нанашисти боша худо гаштем, соқ саломат омадем. Балкондаки мардум хова. Ҳама садай. Ягон камбудӣ неста? Ҳама 100%. Ина акай бобоҷон. Тамбалӣ накардем, абез кардем, мардума без документ буд, хушрӯак овардем. Мале, саломат бошед, раҳмати калон. Хуш омадед. Ина бачаҳо ҳама фурӯмода рафтам. Метрода соқ саломат омадем. Ина соат 10:57. Якним сутка нашида омадем. Ина ҳамин номераи мо. Телефон кунен. Як та ака мондаге, хай нишон наметин, нишон натекутам. Метро котельники. Ин заправка. Ина.